мегзарем ба қисми комментарияҳо. Мараи ПТУ хориҷ карданиян. Ман метавонам декана суда битам, яъне бишнонумша. Али нависай: ака ду фарзанд дорам, лекин ягон ҳуҷҷати тасдиқ мекардагӣ надорам. Мара хизмат мебаранд. хушхабар аз рехтани мӯи сар, баровардани риш, доғи сафед дар пӯст, харобшавӣ, гирифтани вазн, баланд кардани қад танқисӣ мекашед ё дигар мушкилиҳо доред, бо маҳсулотҳои соф савдорои ҳалро меёбанд. Барои дастрас кардани маҳсулотҳои лозимаатон метавонед ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед ва ба худ тахфиф бигиред. Бо соф савдо бошед. Доставка дар шаҳри Москва дар 3 соат ва дигар шаҳрҳо бошад 3 ё 4 рӯз дастрас карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Навори имрӯзаи мо ҷавоб ба саволҳое ки дамо дар комментария пешкаш карда буданд ва боз як чандин хабарҳои нав баҳри ҳама тамошобинон. Хабари навбатии мо, хабари имрӯзаи мо оиди парвоз аз Дубай ба Душанбе. Чихеле ки мо қайд карда будем як чанд рӯз пеш, бояд аз ҷумҳурии Тоҷикистон ё ки аз Дубай ба Тоҷикистон парвоз мешуд, вале мутаассифона и парвоз ба нақша гирифта нашуд ва хушбахтона имрӯз як пешниҳоде шуд рӯзи 21 июл аз Дубай ба шаҳри Душанбе бо ширкати ҳавопаймоии Fly Dubai парвози ҳавоӣ ба нақша гирифтагианд. Яъне шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар шаҳри Дубай ё шаҳрҳое ки ба Дубай наздик аст қарор дошта бошанд, метавонанд бо тариқи онлайн, бо тариқи интернет чиптаҳои худро аз ширкати Fly Dubai харидорӣ кунанд ва рӯзи 21 июл ба ҷумҳурии Тоҷикистон парвоз кунанд. Ва боз дар инҷа як мавзӯи дигара давлатҳо баррасӣ карда истоданд, мавзӯъ дар бораи парвоз кардани самолётҳо, рейсҳо аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия ва ё ба ҷумҳурии Хитой. ин парвозҳои доимиро мо дар назар дорем. ана ҳамин мавзӯъ пешниҳод шудагиай рӯзҳои наздик бояд баррасӣ шава ва парвозҳо ба мисли аввала аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия ё ки аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон ё ки аз Тоҷикистон ба ҷумҳурии Хитой парвозҳои доимӣ муқаррар бигарда. ҳоло ана ҳамин пешниҳод шудагиай, иншааллоҳ худованд розӣ боша, рӯзҳои наздик пешниҳод бояд баррасӣ бигарда. мегзарем ба қисми комментарияҳо. Маъруф Раҷабов нависад: салом бародари азиз, мехостам аз шумо фаҳмам, оё мо метавонем ба мошини харидаамон аз Грузия ба ватан баргардем? Ҳаминро ба мо мухтасар фаҳмонед. як чиза мо ба шумо ҳозир фаҳмонданем, чандин нафаро ба мо ҳамин дархоста мекунанд, пешниҳод мекунанд ки ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳукумати Тоҷикистон ҳар чӣ зудтар границаҳо ва ё ширкатҳои ҳавопаймоиро боз куна, яъне кушода куна. Бародарон, хоҳарон, ҳар касе ки ҳамин навро тамошо кардестай, кушода кардани границаҳо ва кушода кардани рейсҳои самолётҳо танҳо аз ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста нест. Чунки агар ҷумҳурии Тоҷикистон рейсҳои худша кушода куна, вале дигар давлат кушода накуна, туғрӣ намегирад. Ба ҳамин хотир танҳо аз ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста нест. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон границаҳо, рейсҳо баста шудагианд. Дар Федератсияи Россия низ ҳамчунин президент, давлат иҷозат наметиҳад ки дигар давлат бо тариқи харидорӣ кардани чиптаҳо ба Федератсияи Россия парвоз кунану мақсад ҳузур дошта бошанд. Ба ҳамин хотир ин чиз аз чанд давлатҳо иборат аст, кае ки ана ҳамон чанд давлатҳо ба як фикр ақида омадан, мавзӯъро баррасӣ кардан, ана ҳамон вақт боз мешаванд границаҳо ва ширкатҳои ҳавопаймоӣ. Ва ин чизе ки худат пешниҳод кардӣ ба мошини харидат ба ҷумҳурии Тоҷикистон аз Грузия омада метавонӣ ё ки не, мутаассифона омада намешавад бародар. Нафароне ки аз дарди дандон азият мекашанд ва ё мехоҳанд дандонҳои худро сафед бикунанд, пас ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед, ба худ тахфиф бигиред. Он бародарон дар шаҳри Москва қарор доранд. ҳофиз нависад: салом алайкум брат, видеоҳои пешинатонда кам-кам шӯхӣ мекарден. Далши давом теҳем брат. Худо нигаҳбон. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша. 2206 нависад: ассалому алайкум. Як савол доштам. Дар Тоҷикистон то чанд қадара риш мондан иҷозат ай? Примерно 25 солада мумкин бошад ҷавоб медодӣ. Ман то чанд сантиметр мондан ё намонданша намедонам бародар, лекин ана ҳамин мақдам синни солум 25 солаи бародарои азиз, як чиз гуфтанем ки ҳамин риштона ба одобонаву тозак нигоҳ бидорен, шуморо ҳеҷ кас дахолат намекунад ва як кас гаптон намезанад. Нусратулло нависад: мараи ПТУ хориҷ карданиян. Ман метавонам декана суда битам, яъне бишнонумша. инҷа сабаб дора, асос дора. ана ҳамун сабабоша менависӣ, хубтар мешид, мо ба ту мефаҳмондем.
ҷумъахон дар бораи парвозҳо савол дода, як чандин бародарое ки дар бораи парвозҳо савол доданд, мо дар аввали ҳамин бор ҳамаи ҳамун саволотонро бигӯем ҷавоб додаем мешавад, барое ки дар бораи парвозҳо, дар бораи границаҳо мухтасар карда фаҳмондем. ҷумъахон Нуралӣ навистай: акай Зорбон, чанд бошид саволот метам, ҷавоб наметӣ, хита гирифтай, мумкин бародар надидам саволта, бахшиш. Ғолибҷон Файзуллоев нависай: бародар юрист, шумо хизмати ҳарбӣ карден? Албатта не, мон маълим устода. мо дар мавзӯи пештара дар бораи муаллимо мавзӯъ карда будем, яъне муаллимоам ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешаванд. И бародармон мумкин ки муаллим будай ба ҳамин хотири сухана нависай: бародари азиз, ман хизмати ҳарбӣ накарда бошам, лекин ман таҳсил кардам дар ҷое ки ба ман ҳамун ҳуҷҷати военни билет дода шудагӣ ҳастай. Лек ӯ мавзӯеро ки ман кушодам, баррасӣ кардем мавзӯъра, дар мавриди паст задани устодон набуд. аз назари қонун мо ҳама чиза ба тамошобинон фаҳмондем, чунки ҳамихели саволҳо ба мо бисёр мешид. Бахтиёр Зокиров нависад: салом ака, ман як ҷура дорам дору қатъи 250 грамм қатъи дастгир шидагӣ. ҳозир дар Челябинск ҳоли суд шидагӣ нест. Сум қатъи бароварданаш роҳ ҳаст ё ки нест? ҷавоб медоден. Анамин як хеле бародарои азиз фикр нокарда гап мезанен. ҳозир ами комментарие ки Бахтиёр навистай як намуд ҷинояте бигем, агар хато намекунем, барое ки нагла коргари давлата ба порахирӣ даъват кардестай худад. ҳоли мову шумо бисёр мегӯем коркунои давлат порахиранд. мову шумо агар аз ҳамин коро дасткашӣ кунем ва ё хеле намекунем. мову шумо агар сумнатием ва ё хеле намекунанд. барое ки ин бародармон қайд кардаи дараҷа ки ба сум мо ҳамин кора ҳал кунем, мешава ё ки не. ман қонунҳои Россияро намедонам мешава ё ки намешава. 250 грамм қатъи агар дар ҷумҳурии Тоҷикистон дастгир кунанд, албатта мутобиқи моддаи 200 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон аз озодӣ маҳрум карда мешавад. Денис нависад: салом алейкум, як савол дорам. агар душаҳрвандӣ дошта бошӣ, Россия ва Тоҷикистон военни билети Русия дошта бошӣ, дар Тоҷикистон ҳаққи ба хизмати ҳарбӣ бурданро доранд. душаҳрвандӣ дошта бошӣ, дар Россия хизмат карда бошӣ, дар Тоҷикистон хизмат намекунӣ аллакай. Шукрулло Фозилов нависад ки дар мавзӯи донишгоҳ мехонд ва академически кардагӣ буд, боз таҳсил идома дода метавонад ё ин ки не? Албатта дар ҳолати академически кардан метавонӣ таҳсилта идома тиҳӣ бародар. Умарҷон Тоҷикбача нависад: ба ҳамин савол ҷавоб гардонен. Одаме ки 3 кӯдаки гражданствои Россия дорад, худаш фақат вид на жителство дорад. агар бирава Тоҷикистон кӯдако рафта метавонанд ё ки бирава агар аюсон бо худаш омада метавонад? ҳамира ҷавоб тиҳен. чанд бошид савол метиҳем, ҷавоб нест. дар мавзӯе ки агар хитон ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёен ва бозгашт ба Россия кунен, дар ин мавзӯъ танҳо сафоратхонаи Россия дар шаҳри Душанбе решат мекунад ва дар мавзӯи кӯдако ки гражданствои Россияро доранд омада наметавонанд, чунки Тоҷикистон рейсҳои чартериш танҳо ба хотири баҳри шаҳрвандои хичай. Амина Муродова нависад: салом додара, мана ҷавоб тиҳен. ман гражданини Узбекистон, лекин зиндагӣ мекунам Тоҷикистон. фарзандам шавҳарам гражданини Таҷикистон. мана мемонам Тоҷикистон рафта метавонам. ман ҳозир дар Россия. илтимос додарҷон ҷавоб диҳен. дар ҳолате ки шумо шаҳрвандии Узбекистон дорен, дар ин ҳолат наметавонен мутаассифона. Назаралӣ Холиқов нависад: салом алейкум бародар ва хоҳарони. амирӯз мо як паспорт ба номи Мирзониёзиддинов Шоҳин ёфтем. кадоми ҳамира мешиноса? ами номерои мо 93 070 89 32. Али нависад: ака ду фарзанд дорам, лекин ягон ҳуҷҷати тасдиқ мекардагӣ надорам. мара хизмат мебаранд. ҳуҷҷати тасдиқкунандаи те дар ин ҳолат ана ҳамун справкаи родомай. вақте ки ҳамсарта аз родом мебарорӣ, бар ҳар як фарзанд справка метиҳанд. ҳуҷҷати тасдиқкунанда, яъне справка барои метриска гирифтан ва дар ҳолате ки метриска надошта бошанд, ана ҳамун справка метавонад тра аз хизмат озод кунад. ва лекин метриска ба қайд бигирӣ, метриска кунӣ бо хубтараи бародари азиз. Комронбек нависад: салом алейкум ака, сози дар байни мардум гап шуда истода ки вақте ки ҳама границаҳо ҳуй мешаванд, касе ки аз Россия меояд ҳамаша 10 сол депортатсия мекунанд. ҳамин гапҳо ростае? ҳамин саволда ҷавоб де. раҳмати калон. шумо худтон қайд кардем ки дар байни мардум гапай, ва лекин дар ҳукумати Федератсияи Россия хеле гап нест. мутаассифона хеле гап нест бародари азиз, депортатсия намекунанд. Раш ТВ нависад: илтимос ака, ҳамин гапа видеои оянда да бугу ака. ин лайки мондагӣ ба хотири гапҳои Алиҷонай гуфтагӣ. раҳмат барои дастгирӣ ба мардум. зинда бошен ака. ина хондем бародар суханта. инак ҳамин буд навори имрӯзаи мо. хабарҳо ва саволҳои шуморо ҷавоб додем. боз наворҳои нави моро интизор бошед. дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. даромада дар инстаграми ма подписатсия мекунем. саволҳои худтона пешкаш кунем. худованд нигаҳбонтон бошад.